ба номи Худои бахшандау меҳрабон. ман ҳамон одаме будум ки соли 2006 гуфта будум ба ҷаҳониён шайтони воқеӣ дар Тоҷикистон аст. шабу рӯз бо ҳамроҳи оилааш миллати Тоҷикистонро ғорат мезанад. ин авлоди ҳаром ва гушна сершавӣ надоранд. шабу рӯз дар ин сарзамин ҳаракат мекунанд ки мардумро ғорат бизананд. тамоми ширкатҳоро ва корхонаҳоро барҳам доданд, шикастанд, оҳанпора карданд. ин худозадаи Раҳмонов дар фикри ин миллат нест. кораш дар ин муддати 30 сол танҳо дуздӣ, ғоратзанӣ, таҷовуз ва одамкуш аст. ин падаланат Эмомалӣ Раҳмонов ин раҳм надорад ва ин виҷдон надорад, номус надорад. ин даҷҷол аст. ин туркмани буз, душмани Худо ва душмани дин ва душмани ин миллат аст. ин миллати бузурги Тоҷикистонро хор кард, мардумро сарсону саргардон ва муҳоҷир кард, беватан кард. ин даҷҷол шабу рӯз ҳаракат мекунад, мардумро ғорат мекунад ва таҷовуз мекунад ва зиндон мекунад ва мекушад. то кай кори ин ҷинояткор идома медиҳад? оқибати ин миллат чӣ мешавад? дар ин сарзамин мардумро бедин ва бефарҳанг мекунад ва бефарҳанг мешавад ва ин миллат бехонаву бедар мешавад. ман аз шумо хеле миннатдорум дӯстон. баъзе ҷавонмардоне ки зинда ҳастед, садои манро мешнавед. ман ҳамон Суҳроб ҳастам. гуфта будум, ман аз ин роҳ барнамегардум. то вақте ки ман зинда ҳастам, то вақте ки ман нафас мекашам, то вақте ки ман мебинам зидди ин режим, зидди ин бузи кали Эмомалӣ Раҳмонов мубориза мебарам. то охирин нафаса мезанам ки ин режим аз байн рава, ин миллат озод шавад, бузи кали Эмомалӣ Раҳмонов зиндон шавад, Тоҷикистон азизамон озод шавад. ин номардҳо ва ин золимҳо, ин лаънатиё, ин худозадаҳо динро ва фарҳанги ин миллатро ва инсониятро, ин ҷомеаро, ҳамаи инсонҳои бузургро зери по карданд. ҳамватанони азиз, инҳо инсон нестанд. ман хоҳиш мекунам аз миллати Тоҷикистон маҳаллагирӣ накунед. биёедтон дӯстони азиз, тани ба тан, дасти ба даст бикунем. иттифоқ шавем. ин ҷинояткоронро, ин золимонро зиндон бикунем. миллатро озод бикунем. Тоҷикистони азизамонро озод бикунем. дар ин сарзамин барои ин миллат хизмат бикунем. худованд нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. дар паноҳи Худо, дӯстони азиз.